саломи худро мерасонем барои бинандагони барномаи илм ва технология дар шабакаи Taj Life. мо имрӯз бо шумо дар бораи як чизи ғайриоддӣ суҳбат мекунем ки номи ӯ Samsung Galaxy S8 ва S8 Plus мебошад. тамошобинони азиз, ман дар суханҳоям бо забони зебои тоҷикӣ баъзан калимаҳои русӣ ва англисиро истифода мебарам. ин барои он аст ки то ки ба ҳама фаҳмо бошад он чизе ки мо мегӯем. агар мо пурра бо забони тоҷикӣ гап занем, бисёриҳо намефаҳманд. барои ҳамин узри зиёд мехоҳем аз баъзеҳо ва агар ягон хатогӣ ёфтед, дар комментарияҳо бинависед, мо ҳатман ислоҳ мешавем. акнун идома медиҳем мавзӯи имрӯзаи худро. дар Нью-Йорк презентасияи компанияи Samsung гузашт ки дар он ҷо кореysҳо маркаи нави телефони мобилии худро Samsung Galaxy S8 ва S8 Plus-ро пешкаш карданд. ҳардуи ин телефонҳо экранҳояшон аз ду тараф кач карда шудаанд ки ҳангоми истифода бурдан як намуди ҳақиқиро медиҳад барои он нафаре ки бо панҷаи худ ин телефонро қапидааст. ҳаҷми экранҳояшон аз модели S8 5.8 дюйм ва аз модели S8 Plus бошад 6.2 дюймро ташкил медиҳад. новобаста ба ин ҳаҷми калонаш Galaxy S8 Plus дар дасти одам бениҳоят форамтар меистад нисбати iPhone 7 Plus бо экрани 5.5 дюймаш. корпуси телефон иборат аст аз шиша бо рамкаҳои металлическӣ. тугмачаҳои истифодабарие ки ҳамеша дар телефонҳои Samsung буданд, акнун дар дохили экрани сенсорни қарор доранд. отпечатки палец бошад, акнун дар қисми қафои телефон қарор дорад. камераи пеши ин телефон акнун функсияи нави беҳтаркардашудаеро дорад ки тавассути ӯ акнун телефон аввал рӯи соҳибашро мешиносаду пасон қулфашро мекушояд. ба фикри ман бениҳоят аҷоиб аст. ғайр аз ин, телефон бо стандарти IP68 иҷро карда шудааст. ин чӣ маъно дорад шумо мегӯед? ин маънои онро дорад ки акнун мо метавонем озодона ин телефонро ба дохили об партоем дар давоми ним соат ба чуқурии 1.5 метр ва дӯстонамонро бошад дар ҳайрат гузорем ва ё ин ки бо ҳамроҳии телефон об бозӣ бикунем. ҳайратовар аст. телефон иборат аст аз 4 гигабайт оперативная памят ва 64 гигабайт барои истифода бурдан. ва ғайр аз ин, мо метавонем тавассути флешкарта хотираи телефонро боз ҳам бисёртар гардонем. камераи қафояш 12 мегапиксел ва камераи пешаш бошад 8 мегапиксел аст бо технологияи Dual Pixel. аккумулятори телефон аз модели майдааш 3000 мА ва аз модели калонаш бошад 3500 мА дар як соат аст. дар Samsung як функсияи навро ворид карданд, галасовой ассистент бо номи Bixby, ки тугмачаи алоҳидаи худро дорад дар қисми чаби телефон. касе ки iPhone дорад, сирри гуфтагии одамро мешиносад. акнун шинос шавед. дар Samsung низ пайдо шуд. номаш Bixby. нархи асосии телефон аз рӯзи баромаданаш дар шаҳри худ тақрибан 750 ва 900 доллари амрикоиро ташкил медиҳад. бо ҳамин тамом, бинандагони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канали tajlife.tv дар YouTube подписатсия кунед ва лайкро аз хотир набароред. ғайр аз ин, мо дар ҳама ҷой ҳастем: Одноклассники, ВКонтакте, Instagram, Facebook ва Twitter. бо шумо буд Матин Муҳиддинов. хайр.